дунёи бо чунон ҳайратангезӣ ва хатарнокӣ вуҷуд дорад, ки то ҳанӯз касе кӯшиши омӯхтанашро накардааст. ва он на дар кайҳони беканор ва ҳатто на дар рӯи замин, балки дар зери он ҷойгир аст. чунин менамояд, ки мо гӯё рӯи замини сахту устувор қадам мезанем. вале агар мо ҷуръат карда ба дили сайёраамон ба саёҳат равем, мо он ҷо дунёи тамоман дигарро дар меёбем. дунёи пур аз мавҷудоти ғайриоддӣ, ки танҳо зери замин зиндагӣ мекунанд. мо хоҳем дид, ки чӣ гуна пеши чашмонамон тилло ташаккул меёбад. мо гармии 1000 дараҷа зиёдтар аз гармии вулқонро эҳсос хоҳем кард. дар умқи 240 километр мо санги қиматбаҳои алмосро хоҳем ёфт ва гирдбодҳои бузург аз оҳани моии гудозонро мебинем. ва дар ниҳоят, дар умқи беш аз 6000 километр мо дили фаъол ва зиндаи сайёраамонро кашф хоҳем кард. саёҳат ба дили замин. сайёраамон иқтидори нобуд сохтани моро дорад. зери он қудрати бузурги ниҳон аст, ки метавонад ҳар лаҳза дунёи моро зеру забар кунад ва он вақт таҳти гармии ниҳоят дараҷа дар як мижа задан аз мо осоре боқӣ нахоҳад монд. зери поямон душмани асосии мо хобидааст. аммо дар айни замон вай асоси ҳастии мост. инсоният тамаддунҳоро аз он чизе, ки зери замин пайдо мекард, бунёд намуд. ҳамин гуна таърихи сайёраамон таърихи мо низ ҳаст. сайёҳати мо аз кони ангишт, ки дар қисми марказии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарор дорад, оғоз меёбад. 15 метр, 45, 70 метр. майдонҳои бузурги ҷувори Макка ва ҳама чизи дигар дар боло мемонанд. мо дар паси худ рӯшноӣ, зиндагӣ ва ҳар чизеро, ки барои мо шинос буд, мегузорем ва ҳар қадар чуқуртар меравем. пеши роҳи мо танҳо торикӣ, хатарҳо ва номаълумиҳост. ин кони ангишт ғайриоддӣ аст. шифтҳои он бо баргҳо ва гиёҳҳои сангшуда пӯшонида шуданд. замоне ин як ҷангали сарсабз буд. ҳоло бошад ин қабатҳои сахтшуда дар умқи заминанд. барои фаҳмидани он, ки чӣ гуна ин ҳолат рух додааст, бояд ба гузаштаҳои хеле дур баргардем. $300 миллион сол пеш инҷо ҷангалҳои сернам ва зич буданд. дарахтони азим дар ҷангал беш аз 30 метр қад меафрохтанд. аммо пас аз заминларза, замин фурӯ рехт. ва ҷангал ба кӯл табдил ёфт. лои дарахтонро мисли магасе, ки ба ширинӣ дармонда бошанд, фаро гирифт. пас аз миллионҳо сол лой ба санг табдил ёфт.
ин санг бо фишори азим дарахтонро бо қувваи бузург пахш кард ва обу ҳидрогенро аз онҳо берун намуд. гармии дарунӣ ва он гармие ки ҳангоми пӯсиши моддаҳои органикӣ ҳосил мешуд, дарахтонро ба моддаи дигар табдил дод. дар натиҷа танҳо ангишт боқӣ монд. давоми садҳо миллион сол фишору ҳарорати баланд ин ҷангалро ба як санги азим табдил дод, ки комилан аз ангишт иборат аст. ин ҷангали сангшуда дар умқи 70 метр зери замин ҷойгир аст. аммо пеши роҳи мо ҳанӯз ҳазорҳо километр ва триллионҳо сангҳои сахт истодаанд. барои расидан ба ядрои сайёра моро зарур аст аз ин қишри замин гузарем. аз қабати чандин километраи сангҳои фишурдашуда ки сайёраи моро чун рӯйпӯш иҳота кардааст. дар тунуктарин ҷойҳо ғафсии қабати қишри замин аз 5 километр бештар нест. дар ҷойҳои ғафстарин бошад он ба 70 километр мерасад. дар умқи 240 метр зери биёбони иёлоти Нью-Мексико як нақби табиӣ пинҳон аст. ва ин ҷо чизе ҳаст. мушҳои паррон, садҳо, ҳазорҳо мушҳои паррон. ва боз чизи дигар. ҳашароти сафедпӯсти ҳайратоваре ки дар торикии комил зиндагӣ мекунад. азбаски ин ҷо рӯшноӣ вуҷуд надорад, ба онҳо чашм лозим нест ва азбаски ин ҷо нур вуҷуд надорад, барои онҳо ҳимоят аз нурҳои офтоб ҳам зарур нест. ин ҷонварон дар ҳеҷ ҷои дигар зиндагӣ карда наметавонистанд ба ҷуз дар ин ғор. мо ба ҷаҳони барои худ ношиносе ворид мешавем. ҳанӯз дер нашудааст ки бозпас гардем. аммо дар паси гардиши навбатӣ мо ба фазои кушод мебароем. фазое чунон бузург ки як киштии ҳавопаймобари азим ба осонӣ дар он ҷо меғунҷид. инҳо ғорҳои Карлсбад дар иёлоти Нью-Мексикоянд. баландии ин ковоки бузург бо баландии як бинои 25 ошёна баробар аст ва бараш зиёда аз 500 метрро ташкил медиҳад.
бовар кардан душвор аст ки мо то ҳол дар рӯи замин қарор дорем, агар на ин санги оҳакӣ дар девори ғор. Садафи баҳрӣ ин маълумгари он аст ки ин ғорҳои ҷойгир буда дар умқи 240 метр ва садҳо километр дур буда аз ҳар як баҳр замони қисми уқёнус буданд. 280 миллион сол пеш дар ҳамон ҷое ки имрӯз ғорҳои Карлсбад ҷойгиранд, дар уқёнуси гарм садафҳои сарпой шино мекарданд. ҳамчун қисми беинтиҳои мавҷудоти дигари сайёра, ин садафҳо низ мемеранд. ва пас аз миллионҳо сол устухонҳои пур аз лой ва садафи бой аз калтсии он ба санг, оҳаксанг табдил меёбанд. садафи баҳрӣ ба санг табдил меёбад, мисли миллионҳо намуди дигари ҷонварони баҳрӣ. ҳамаи онҳо як қабати оҳаксанги ғафсии беш аз 600 метр ва тӯли садҳо километрро ташкил медиҳанд. уқёнус аз болои онҳо пас меравад ва бо тадриҷ бухор мешавад. садафи баҳрии мо ба санг дар мемонад. аз сатҳи замин оби борон тадриҷан ҷорӣ мешавад. ва бо обҳои зеризаминии намакдор ки пур аз ҳидрогени сулфид мебошанд, омехта мегардад. ин омехта як кислотаи табиӣ ҳосил мекунад, ки оҳаксангро тадриҷан мехӯрад ва ин ҳама инқилоби табииро ба вуҷуд меорад. дар тӯли миллионҳо сол об дар сангҳо холигиҳоро ба вуҷуд оварда шабакаи нақбҳо ва ғорҳои азимеро офаридааст. дар дохили ғор об бухор мешуд ва пас аз худ булурҳои хурди калтсиро боқӣ мегузошт. зарра ба зарра калтсий ҷамъ мешуд. он аз болои сақфи ғор дар шакли сталактит овезон мегардид ва дар замин ҳамчун сталагмит қад мекашид. акнун мо медонем ки ҳамаи ин аз ҷисмҳои мавҷудоти дергоҳ фавтидаи баҳрӣ ташаккул ёфтааст. акнун мо медонем ки ҳамаи ин аз ҷисмҳои мавҷудоти дергоҳ фавтидаи баҳрӣ ташаккул ёфтааст. онҳо фишурда шуда омехта гашта сутунҳои азимеро ба вуҷуд оварданд, монанди ин сутуне ки аз пайвастани сталактит ва сталагмит пайдо шудааст. ё ин сталактитҳои нафисе ки ғафсияшон аз як қубурчаи хурди нӯшиданӣ зиёд нест. ин найчаҳои холии калтсий бо суръати ҳамагӣ 2.5 сантиметр дар 100 сол дароз мешаванд.
мо метавонистем вақти зиёдеро дар ҳайрату ҳаяҷони шукӯҳу зебоии ин ғорҳо гузаронем, вале вақти он расидааст ки ба самти дили сайёраи худ ҳаракат кунем. мо дар умқи 3000 метр дар қишри замин қарор дорем, ҷое дар зери ҷануби Калифорния. ин ҷо сангҳои қишри замин хеле шикаста шудаанд. биёед онро тоза кунем ва бубинем ки чаро чунин аст. мо дар сарҳади ду қишри замин қарор дорем, дар ҷое ки ду пораи калонтарини қишри замин ба ҳам мепайванданд. сарҳади онҳо ҳазорҳо километр тӯл мекашад. инро тарқиши Сан Андреас меноманд. ҳама чӣ ин ҷо ором ба назар мерасад, ҳатто бисёр ором. аммо агар вақтро зудтар кунем, ҳама чиз ба назар дигаргуна менамояд. таҳти таъсири гармии аз қаъри замин хориҷшаванда, қабатҳои тектоникӣ пайваста бо суръат ҳаракат мекунанд. аз тарафи чап, қитъаи Амрикои Шимолӣ бо суръати 2.5 сантиметр дар як сол ба ҷанубу шарқ ва аз тарафи рост бошад, қитъаи уқёнуси Ором бо ҳамон суръат ба тарафи шимол ҳаракат мекунанд. аммо онҳо на яксон ба тарафҳои муқобил майл доранд. ҳангоми ҳаракат дар канори тарқиш, қитъаҳо дар ҷои руст шуданд. агар вақтро суст кунем, мебинем ки сангҳои шикастаи ду қитъа монеи ҳаракати ҳамдигар шуданд. қитъаҳо наметавонанд акнун ҳаракат кунанд. садсолаҳо мегузарад ва қабати санги устувори бо ҳам рустшуда вайрон мегардад. фишори зиёде ҷамъ мешавад ва инак бояд чизе рӯй диҳад. заминларза. мавҷҳои энергияи пуриқтидор озод шуда садҳо километр қитъаи зичи заминро тела медиҳанд. бо суръати 13 000 километр дар як соат. ва инак мо боз дар рӯи замин дар ҷануби Калифорния ҳастем, ки дар навори суст шоҳиди зеру забар шудани ҳама чӣ рӯи замин мегардем. заминҷунбӣ ба мо қудрати тавоноеро хотиррасон мекунад, ки дар зери замин ниҳон аст. мо боз ба қаъри қишри замин ворид мешавем.
160 метр, 250 метр, 300 метр. мо қариб ним километр дар зери сайёраамон қарор гирифта то ҳадди имкон ба дидани дунёи дигар наздик ҳастем. дар ғоре ки пур аз кристаллҳои азим 300 метр дар зери биёбони Чиуауа дар Мексика ҷойгир аст. баъзе аз кристаллҳо мисли автобус дароз, мисли нохун нарм ва аз теғ ҳам тезтаранд. ин ғор хеле ҷолиб, аммо будан дар он марговар аст. дар ҳарорати 50 дараҷа ва 100% намӣ арақ аз сатҳи бадани мо бухор намешавад ва организм наметавонад аз гармии зиёдатӣ халос гардад. ҳавои тар дар шуш ҷамъ мешавад ва ҳуҷайраҳо аз ҳад зиёд гарм мешаванд. пас аз 20 дақиқа ҳатто дар либоси махсуси хунуккунанда ва респиратор шумо нафасгир шуданро оғоз мекунед. بیست میلیون سال پیش این غار از آب پر بود. آن را جنس‌های مائعی که از قعر سیاره می آمدند تا حرارت کمش 500 درجه گرم می کردند. با مرور زمان سنگ خنک شد و حرارت آب تدریجاً پست گردید تا 250,000 سال پیش به 58 درجه رسید. در این حرارت ریاکسیای کیمیایی آغاز می یابد. ذره های گچ در آب حل شده چیزی مانند جنگل کریستال ها را تشکیل دادند. در روی زمین آن وقت اجدادان ما قدم‌های اولین خود را در افریقا می‌گذاشتند. دوره‌های یخبندی پیوسته یک جای دیگر را می‌گرفت. تمدن‌ها تولد شده از بین می‌رفتند، اما افزایش کریستال‌ها در تمام این مدت قطع نگردید. پس از 4.1 میلیون سال کانکن‌ها که در جستجوی نقره بودند غار را خشک نمودند و یکی از معجزه‌های بزرگترین جهان را کشف کردند. – 400 متر. 530 متر در قعر زمین. زینه به زینه هر یکی از این قبط سنگ‌ها می‌توانند بازگوی تاریخی بزرگ و پرارزش باشند. مرمر از آفریده جانوران بحری قدیمی است که گرم، فشرده و باز هم گرم شده هستند. این قبض‌های سنگ صحیفه‌های تاریخ سیاره ما می‌باشند. آنها از خاک زمین، نباتات و حتی عالم حیوانات عبارتند. این قبض‌ها طول میلیون‌ها سال باز تشکل یافتند. ریگ‌های سنگ شده باقی مانده های فشرده شده است که یک وقتها بیابان بود.
об ва шамол моддаҳоро дар саросари сайёраи моҳ интиқол дода қабатҳои навро ташкил медоданд. Як қабат қабати дигарро пӯшонида, онро бо фишор зер мекард, то вақте ки он ба санг табдил мешуд. базалт як вақтҳо ин вулқони бузурге буд, ки тадриҷан аз борон ва шамол хомӯш мешуд. ин қабат мисли дигар қабатҳо нест. он бориктар аст ва ба назар чунин менамояд, ки тамоми сайёраро фаро гирифтааст. он дорои як элементест, ки иридий ном дорад. иридиум дар замин камёб аст, аммо дар кайҳон фаровон мебошад. қариб 600 метр поёнтар аз сатҳи замин қабати ҷинси кайҳонӣ воқеъ аст. 550 метр дар зери шаҳри Денвери, Колорадо, мо як қабати санги пайдоишаш бегонаро аз сайёраи Замин ёфтем. ин санг замоне дар сатҳи сайёра қарор дошт. ин маънои онро дорад, ки Денвер замоне бо чангҳои кайҳонӣ пӯшида шуда буд. ин ба фантастикаи илмии кайҳонӣ монанд аст. аммо дар асл ҳамааш аз ин ҳам аҷибтар буд. астероиде аз шаҳр ҳам бузургтар. шасту панҷ миллион сол пеш, вақте ки динозаврҳо дар замин ҳукмронӣ мекарданд, он ба замин афтод. он вақт даррандаҳои асосии тиранозаврҳо буданд. як тиранозавр вазнаш ба фили муосир баробар буд. ҷоғҳои 1 метраи он махсус барои майда кардани устухонҳо ҳамтон надоштанд. дар баробари ӯ рақибе пайдо намешуд. ҳеҷ ҷонваре наметавонист, ки подшоҳи калтакалосҳоро аз тахти худ сарнагун кунад. аммо 2500 километр ҷанубтар як фоҷиа наздик мешавад. дар нимҷазираи Юкатани Мексика астероид меафтад. дар натиҷаи бархурди он миқдори энергияи озод мешавад, ки ба таркиши 100 миллион бомбаи атомӣ баробар аст. ҳангоми бархурд ҳарорат ба 20 000 дараҷа мерасад. дар чунин ҳарорат қишри замин оғоз ба бухор шудан мекунад. ҳамчунин ҳама мавҷудоти зинда дар радиуси 500 километр ва худи астероид. ин таркиш ҳамаи онҳоро ба абрҳои азими ташкилёфта аз чангу ғубор табдил медиҳад. абри пайдошуда наметавонад аз қувваи ҷозибаи замин берун равад ва тамоми сайёраро фаро мегирад. офати маҳаллӣ ба фоҷиаи миқёси сайёравӣ дошта табдил меёбад. дар тамоми амрикои шимолӣ рӯз ба муддати чанд моҳ ба шаб мубаддал мегардад. бе нури офтоб наботот ба нестӣ рӯ меоранд. ҳайвоноти алафхӯр гурусна мемонанд ва дар натиҷа даррандаҳо низ аз байн мераванд. динозаврҳо, ки шояд бузургтарин ва муваффақтарин мавҷудоти зинда дар таърихи сайёраи мо буданд, нобуд мешаванд. ин қабати нозуки санг, ки дар умқи 550 метр ҷойгир аст, боиси қатли ом гардид.
65 میلیون سال قبل آن دینозаврҳо و 75% تمام موجودات زنده در سیاره را نابود ساخت. این تنها یک سیاحت به دل زمین نیست، بلکه یک سفر به گذشته تاریخ آن نیز می باشد. قبط سنگ‌های سرخ رنگ که پر از زنگ‌زدگی هاست. چطور میلیون ها تن قبط سنگ زنگ خورده در عمق 600 متری ایالت میچیگان پیدا شدند؟ برای درک کردن باید به 3.5 میلیارد سال پیش برگردیم. آن زمان در اینجا بحر نچندان چقور موجود بود. و در این بحر یکی از اولین نمودهای موجودات زنده سیاره، سیله باکتریاهای استراماتلیدها زندگی می‌کردند. به طور سحرناک این باکتریاها نور آفتاب را به غذا تبدیل می‌دادند و همزمان گازی را جدا می‌کردند. اکسیژن. اکسیژن حیات را در روی زمین به وجود آورد. آن اتمسفر را برای نفس کشیدن مناسب نمود. و ذره‌های آهنی در اقیانوس‌ها حل شده را به زنگ تبدیل داد. این زنگ‌ها به قعر بحر تحشین شده قبط معدن آهن را تشکیل داد. امروز ما این معدن را استخراج نموده از آن آهن استحصال می‌نماییم و آن را برای ساختن ماشین‌ها، هواپیماها، پل‌ها و برج و مناره‌های آسمانبوس استفاده می‌بریم. همین قبط سنگی بر رشد تمدن انسانیت اساس گذاشت. چخوری قریب 2 کیلومتر. این چاه شختی در فعالیت بوده است. ما حالا در عمق 4 کیلومتر در جمهوری افریقای جنوبی قرار داریم، در چقرترین کان معدنی جهان. این نقطه حد نهایی فتح انسان به قعر زمین است. هیچ کس تا هنوز زیادتر از این در قعر زمین نبوده است. در اینجا از سبب گرمی شدید دیگر ژرفتر رفتن غیر امکان است. حرارت سنگ‌ها به 60 درجه می رسد و حتی با رسیدن به آنها ممکن است در دست آبله پیدا شود. فشار تقریباً 4 کیلومتری قبض‌های سنگی همیشه خطر فروریزی را در خاطر نگاه می دارند. اما این خطر از هر جهت سزاوار یک کشفیات غیرعادی است. پاره‌های سنگ که عادی به نظر می رسند، سری حیرت انگیزی را نگاه می دارند. – 28 میلیون سال پیش آب گرم که در قعر زمین از زمان تشکل آن باقی مانده بود، سنگ‌ها را رخنه کرد.
ҳамин об заррачаҳои микроскопии минералҳоро ҷудо намуда, онҳоро ба як шоҳраги кварсӣ табдил дод ва дар он шоҳрак тилло пайдо шуд. ин воқеан алхимияи ҳақиқист. тилло ҳазорсолаҳо боз инсониятро моили худ месозад. он на занг мезанад, на ранги худро гум мекунад ва на шикаста мешавад. ҳамзамон тилло ба обутобдиҳӣ ва коркард хеле мувофиқ аст. як порчаи 30 граммаи тилло метавонад 90 метри мураббаъро рӯйпӯш кунад. аммо муҳимтар аз ҳама, тилло хеле зебост. ҳамаи тиллои рӯи замин, аз ҷумла он ки дар ангуштарини шумо қарор дорад, миллиардҳо сол пеш дар натиҷаи таркиши як ситораи дур аз замин пайдо шудааст. инро суперновая меноманд. таркиши бузурге ки атомҳоро ба тилло табдил медиҳад. заррачаҳои микроскопии тилло дар кайҳон пароканда шуда, бо сангу чанг омехта шуданд ва сайёраи моро ташаккул доданд. мо тавассути ин чангҳои тиллоӣ боз ба андозаи 4 километр жарфтар меравем. дар ин кон тилло асосан дар санг дар шакли хокаи майда вуҷуд дорад. дар як тонна санг миқдори тилло танҳо ба 1 грамм баробар аст. аммо дар ин тархишҳо боз чизи дигаре низ вуҷуд дорад, ки хеле ҷолиб аст. микроорганизмҳои ҳайратангези хурд. онҳо назар ба қариб ҳамаи мавҷудоти хушкигарди рӯизаминии сайёра дар нуқтаи чуқуртарин зиндагӣ мекунанд. дар ин ҷо на офтоб аст, на оксиген ва на моддаҳои ғизоӣ, вале ин микробҳо аз санг ғизо мегиранд. ва онҳо танҳо нестанд. онҳо зери замин аз ҳамаи дигар мавҷудоти зинда жарфтар умр ба сар мебаранд ва инҳоро на чандон пештар кашф карданд. ин як шоҳигарии пинҳони мавҷудоте аст, ки назар ба тасаввуроти мо хеле бузургтару мураккабтар буданд. аз эҳтимол дур нест, ки нисфи тамоми мавҷудоти зиндаи рӯи замин дар қаъри қишри замин зиндагӣ дошта бошанд. дар умқи 3 километру 900 метр қишри замин ғори Алладинро мемонад. он пур аз ганҷу ашёҳои ғайричашмдош мебошад. тӯли садҳо ҳазор сол заррачаҳои микроскопии минералҳо якҷоя шуда ба блокҳо табдил ёфтанд. сипас як ҳодисаи ғайриоддӣ рух дод. як раванди бесарусомон ногаҳон тартибро ба вуҷуд овард. як атоми кремний бо 4 атоми оксиген пайваст. ин раванд такрор мешуд ва ниҳоят сохтори мураккаби молекулавӣ, ки аз призмаҳои шашгӯша иборат буд, ба вуҷуд омад. ҳамин тариқ
кварц пайдо шуд. Минерале ки бештар аз ҳамаи дигар сангҳо дар рӯи замин вомехӯрад. реги соҳилҳо, шишаи тирезаҳо ва ҳатто микросхемаҳои телефонҳои мобилии мо ҳама аз кварц сохта шуданд. аз сабаби омехтагии оҳан дар ин ҷо кварц намои арғувонӣ гирифтааст. инҳо аметист. сапфир, рубин ва зумрудҳо мебошанд. ба шамол, борон ва ҳаракати қабатҳои тектоникӣ миллионҳо сол лозим шуд, то ин сангҳоро ба рӯи замин бароранд. ин маънои онро дорад, ки ҳар як санге мо пайдо мекунем, дар қаъри замин ҳанӯз тоннаҳо чунин сангҳо ҳастанд, ки ҳеҷ гоҳ бароямон дастрас нахоҳанд буд. мо дар умқи қариб 4 километр қарор дорем. инсон кайҳонро меомӯзад, ба қаъри уқёнусҳо фурӯ меравад, аммо то ҳол ҳеҷ кас аз ин нуқта чуқуртар ворид нашудааст. вақти он расидааст, ки ба номаълумиҳо нигоҳ кунем. мо ба чуқурие расидем, ки то ҳол ҳеҷ инсоне он ҷо набуд. ба 4 километр зери замин фурӯ рафта, дар зери қаъри халиҷи Мексика қарор дорем. моро қабати сангҳое иҳота карданд, ки паҳноиаш садҳо километр ва ғафсиаш 1.5 километрро ташкил медиҳад. ин ҳама намак аст. триллионҳо тонна намак. мо онро ҳамчун маводи зидди лағжиш дар сардӣ ба роҳҳо мепошем ва ба ғизо таъми хӯрдан боб мебахшем. бидуни намак инсон наметавонад ҳатто як рӯз зиндагӣ кунад. аммо чӣ тавр триллионҳо тонна намак дар зери уқёнус пайдо шуданд? 160 миллион сол пеш аз Техас то нимҷазираи Юкатан як водии хушку фаррох доман паҳн карда буд. монанди водии марги Амрико, он аз сатҳи баҳр пасттар қарор дошт, вале хеле гарм буд. аз зери замин чашмаҳои шӯр меҷӯшиданд, аммо гармии зиёд обро зуд бухор мекард ва як қабати борики намакро дар рӯи замин боқӣ гузошт. дар тӯли 2 миллион сол ин қабат ғафстар гардид. мо дубора ба ҷое бармегардем, ки таърихро оғоз карда будем, ба қабати намак, ки ғафсии он аз 1.5 километр зиёдтар аст. ва дар умқи 4 километр зери қаъри халиҷи Мексика қарор дорад. дар умқи 5.5 километр қабати регҳои ковокро мебинем. ин холигиҳо бо моеъи ғафси сиёҳранг пур шуданд. мо ба нафт дучор шудем. нафт беҳтарин тӯҳфаи олами зеризаминӣ ба инсоният аст. дар муқоиса бо ангишт, сангҳои қиматбаҳо ва ҳатто тилло, нафт нақши хеле муҳимеро нисбати дигар канданиҳои зеризаминӣ дар ҳаёти мо мебозад.
фаъол будани муҳаррики мошинҳои мо ба силсилаи рӯйдодҳои вобаста аст ки 150 миллион сол пеш рух дода буданд. پنج میلیون سال پس از تشکیل قبط نمک در اینجا بحری قدیمی پیدا شد که در آن تریلیون ها رستنی ها و باکتری های میکروسکوپی زندگی می کردند. پلانکتون ها. آنها خردترین ساکنان اقیانوس بودند، اما کلانترین موجودات این بحر از آنها غذا می گرفتند. لیتسیختیس، یک ماهی عظیم‌جثه 25 متره، از آنها غذا می گرفتند. حجم خرد پلانکتون با شماره زیادی آنها جبران می شد. بحرهای نچندان چخور که زیر نور آفتاب گرم می شدند و از ماده‌های غذایی بای بودند، شرایط بهترین را برای فعالیت حیاتی پلانکتون‌ها فراهم می آوردند. با مرور زمان پلانکتون‌های مرده در قعر بحر یک قبط نوی لای غفص را تشکیل دادند. به تدریج بالای این لای قم و دیگر تهشانها جمع شده آن را زیر فشار تبدیل به یک قبط ارگانیکی می کردند که عالمان آن را سلانیتس سیاه می نامند. در طول میلیون ها سال سلانیتس سیاه گرم و آب می شد. در نتیجه پلانکتون مرده به مایع تبدیل یافت. این مایع از اتم‌های هیدروژن و کربن بای بود. در ترکیب این ماده‌های هیدروکربنی انرژی موجود است که نسبت به تمام ماده‌های دیگری موجوده سیاره زیادتر میباشد. این نفت خام یک سوزشواره طبیعی استخراج شونده است. مانند اسفنج، ریگسنگ کاواک این نفت را جبیده میگرفت. قبط نمک با نفت امکانی از ریگستان بیرون شدن را نمی‌ماند. همین طور نفت در دام قرار گرفت. تا آن زمانی که انسان راه برای رسیدن به آن پیدا نکرد. در عمق بیش از 3.5 کیلومتر زیر قعر خلیج مکزیک. همه نفت در سیاره از این کان تا میدانهای نفت سیبیر و خاورمیانه با همین راه تشکل یافته است. نفت نتیجه یک سفر عجیب است که از پلانکتون دوره قدیم تا سوزشواره حرکت دهنده ماشین‌های ما و شما طول می‌کشد. ما حالا تنها 5.5 کیلومتر را از 6400 کیلومتر راه خود به دل زمین طی کردیم. هنگام حرکت در عمق قشر زمین ما می‌فهمیم که تاریخ آن همزمان تاریخ ما نیز هست. نفت، انگشت، آهن، نمک، طلا. تمدن ما از دنیای زیرزمینی که ما را با این ثروت‌های پرارزش تأمین می‌کند دائما قرضدار می‌ماند. ما در عمق زیر قعر اقیانوس آرام قرار داریم. در داخل یکی از قبض‌های تکتونیکی که از ساحل غربی امریکا تا استرالیا و آسیا طول می‌کشد. این قبض از یک سنگ سخت و یک خیله عبارت است، اما در اینجا عنصرهای بیگانه نیز برای سیاره‌مان وجود دارند. در چخوری 6.5 کیلومتر زیر اقیانوس آرام سنگ گدازه مایع موجود است.
гармӣ аз умқи замин магмаро маҷбур мекунад ки боло равад ва худро аз миёни қишри замин тела диҳад. ҳамин тавр он ба уқёнус ворид мешавад. ҳангоми хунук шудан дар об санги моеъ қаторкӯҳҳои бузурги зериёбиро ба вуҷуд меоварад. ин минтақаҳои хушкӣ ҷавонтарин қитъаҳои сайёра мебошанд. аммо бо вуҷуди ин сатҳи сайёраи замин васеъ намешавад. пас бо қишри кӯҳна чӣ рӯй медиҳад? танҳо як роҳ барои фаҳмидани ин вуҷуд дорад. онро пайгирӣ мекунем. қабати кӯҳна бо суръати тақрибан 10 сантиметр дар як сол ба самти ғарб ҳаракат мекунад. бо чунин суръат тай кардани тамоми масири уқёнуси ором барои он 170 миллион сол тӯл мекашад. биёед вақтро ба пеш тезтар ҳаракат диҳем. мо дар дохили қитъаи уқёнуси ором қарор дорем, ки аз Амрико ба самти Осиё ҳаракат мекунад. қисмати қишри замин ба як тарқиши азим фурӯ меравад. ин раванд боиси пайдоиши чуқурии машҳури Мариана гардид, ки нуқтаи аз ҳама чуқуртарини сатҳи замин мебошад. мо дар канори ин чуқурӣ дар қаъри уқёнус дар умқи 5 километр қарор дорем, то ба ин ҷо нурҳои офтоб дигар роҳ намеёбанд. моҳии удилмонанд, ки мисли шапарак рӯшноии худро ба вуҷуд меорад, бо равшан шуданаш тӯъмаи худро ҷалб мекунад. мо ба умқи чуқурӣ фурӯ меравем ва ба 65 километр мерасем. чуқурӣ 8 километр. ниҳоят мо ба қаъри уқёнус мерасем. аммо як қисми дигари чуқурӣ боз ҳам поёнтар фурӯ меравад. ба умқи 11 километр аз сатҳи баҳр. ин нуқтаи аз ҳама поёнтарин дар сатҳи замин аст. ин ҷоро челленҷери бетаг меноманд. чуқурии он аз баландии кӯҳи Эверест низ зиёдтар аст. фишори ин ҷо ҳазорҳо маротиба аз сатҳи баҳр зиёд мебошад. он қодир аст ҳар гуна мавҷудотро фишурдаву нест кунад. Мариана дар маҳалли пайвасти қитъаи уқёнуси ором бо дигар қитъаи бузург, қитъаи Филиппин ҷойгир аст. қитъаи уқёнуси ором аз об пур шудааст ва қабатҳои он бо гузашти миллионҳо сол зери вазни гарони уқёнус фишурда шудаанд. вай он қадар сахту зид шудааст, ки дар суръати баланд зери қитъаи сабуктари Филиппин фурӯ меравад. ҳамин тавр қишри кӯҳна
ба чуқурии уқёнуси Ором ба умқи 11 километр ворид мешавад. گویا زمین خود را می‌خورد. ما باز هم به داخل قشر زمین می‌دراییم. ما قبض‌های اطراف را شفاف می‌کنیم و می‌بینیم که سنگ‌های گداخته شده به سطح زمین حرکت می‌کنند. چون که زیچی سنگ‌های مایع نسبت به سخت کمتر است. آنها مثل هوای گرم بالا و بالا می‌روند. اینک ما در غاری بزرگ قرار داریم که میلیاردها لیتر ماگمای گداخته دارد. فشار در اینجا بغایت بلند است. این باعث آن می شود که گاز و آب با سرعت بلند از ماگما خارج شده توسط دهنه ولکان بجوشند. این منظره همزمان وحشت‌انگیز و رمز قدرت توانایی و عجیبی پنهان مانده دل زمین می باشد. قدرتی که سنگ را آب کرده آن را تا حرارت بیش از 1000 درجه می تفساند. قدرتی که توپ‌های سوزان را با اندازه اتوبوس به بلندی چند صد متر می پرتاید. و ماگما سنگ و خاکستر را با سرعت 240 کیلومتر در ساعت برآورده می تواند. اگر ما در راه آن قرار می گرفتیم، خاکستر ششایمان را پر کرده ما را از سوزش و نفسگیری هلاک می کرد. گاز و ریگ ها تا به حد سوزانند که قادر است پوست را از تن جدا کنند. دنیای زیرزمینی قادر است که میلیون ها تن گاز و سنگ میده شده را به اتمسفر بلند پرتافته باران کیسلاتایی ایجاد کند. و نورهای آفتاب را برای ماه‌ها یا حتی سالها به زمین راه ندهد. و این همگی یک ولکان است. در سیاره ما 600 یا بیشتر از آن ولکان‌های فعال وجود دارند. از 4/3 حصه آنها در منطقه با نام حلقه ناآرام و آتشین اقیانوس آرام جای گیرند. این ولکان‌ها محض در خط‌های قرار گرفتند که در آنها قبط اقیانوس آرام زیر قبط‌های قطعوی فرو می‌رود. از اینجا می‌بینیم که همه عنصرهای نظام با همدیگر پیوستند. قبط‌های تکتونیکی، ترقش سن اندرس، قطارکوه‌های زیریابی، زمین لرزه‌ها و ولکان‌ها. هر یکی آنها در تحولات خرابی‌آور و از نوسازی قشرهای زمین نقش خاص خود را دارند که با آنها سیاره ما همچون یک نظامی دائما فعال و تشکل یابنده باقی می‌ماند. اما نه همه ولکان‌ها به این حلقه داخل می‌شوند. هزارها کیلومتر دورتر از آن در مرکز اقیانوس آرام زنجیره جزیره‌های ولکانی جایگیر است. گاوای
гавай дар маркази қабати уқёнусӣ дур аз ҳар гуна рахнаҳо дар қишри замин ҷойгир шудааст. ин ҷазираҳо набояд пайдо мешуданд. ва яке аз онҳо ҷазираи асосист. макони вулқони фаъолтарини гавай Килауэй мебошад. ин вулқон аз чандин тарқишҳо меҷӯшад ва ҳар рӯз 500 000 метри мураббаъ магмаро ба берун мебарорад. ин миқдор барои асфалтпӯш кардани 30 километр шоҳроҳ басанда мебуд. магмаи сардшуда замини навро ташаккул медиҳад. шояд қитъаҳои хушкӣ низ ҳамин тавр пайдо шуданд. магмаи гудозон тавассути қишри уқёнусӣ бароварда мешуд ва ҳангоми сард шудан ба кӯҳҳо, ҷазираҳо ва қитъаҳо табдил меёфт. аммо ин магма аз куҷо пайдо мешавад? дар умқи 3 километр зери ҷазираҳои гавай як ғори бузург мавҷуд аст. он чунон бузург аст ки метавонад ҳамаи вулқонҳои гавайро бо магмаи гудозони хуруҷкунанда таъмин кунад. магма моро иҳота кардааст. он гӯё қишри заминро пурра зафт карда бошад. мо ба қабати пурмуаммои санг ки қишри заминро аз ядро ҷудо мекунад ворид мешавем. он мантия ном дорад. ғафсии мантия 2900 километрро ташкил медиҳад ва 84% массаи сайёраро дар бар мегирад. бо вуҷуди ин, то ҳол ҳеҷ кас натавонистааст ба мантия бирасад ва ё онро бубинад. дар умқи 16 километр зери ҷазираҳои гавай мо қишро рахна карда ба мантия ворид шудем. вале он чизе ки мо мебинем комилан ғайричашмдошт аст. мантия моеъ нест, ҳатто ранги сурх надорад ва ба дараҷаи ниҳоят баланд гудохта нагардидааст. ин санги сахту устувор вале шаклпазир аст. гарчанде ки ҳарорат то 1000 дараҷа мерасад, фишори бузурги 25 000 баробар аз фишори рӯи замин ба санг имкон намедиҳад ки гудохтаю моеъ шавад. дар ин ҷо дигар қабатҳо нестанд ва зарур ҳам нест ки ба ҷое таваҷҷӯҳ кунем, вале агар мо хоҳем ки то ба ядрои сайёра расем, лозим аст ин қабатҳоро убур намоем. аз зери қишри замин манзараи ҷаҳони мо ба назар мерасад, вале гӯё рӯ ба поён гардонида шудааст. ҳамон кӯҳҳо, ҳамон водиҳо, ҳамон рахнаҳо. ин як ҷаҳони шабеҳ ба дунёи мост ки дар зери сайёраи мо ниҳон мондааст. мо ба самти ғарб зери қитъаи осиё ҳаракат мекунем. қишри замин ҳарчи бештар ба мантия фурӯ меравад. ба 20 километр, ба 30 километр. болои сари мо кӯҳҳои ҳимолой бо қуллаҳои осмонраси худ истодаанд. ин ҷо зери пои мо қишри замин то рафт ба нуқтаи чуқуртарини мантия мерасад. баландии қуллаи Эверест 8848 метр аст.
ин кӯҳи баръакс ки зери он ҷойгир шудааст, аз он ҳадди ақал 6 маротиба бузургтар мебошад ва то 70 километр жарфтар тӯл мекашад. мисли яхпораи азим, қисми асосии кӯҳ зери замин ҷойгир шудааст. ва асосаш дар мантия ғарқ гардидааст. барои мо ин охирин ёдрас аз хонаамон аст. акнун вақти тарк кардани қишри замин расид ва сафари мо ба умқи мантия оғоз ёфт. дар чуқурии 70 километр мантия ниҳоят хомӯш ва ҳатто то ба андозае тарснок менамояд. аммо ин қабат фаъол аст. он ҳар сол бо суръати 12 сантиметр ҳаракат мекунад. ин ҳаракат ба шарофати гармии зиёди аз поён бароянда ба амал меояд. ядро сангро гарм мекунад ва ҷараёни конвективиро ба вуҷуд меорад, монанди ҷараёнҳое ки ҳангоми ҷӯшидани об дар дег мушоҳида мекунем. ин ҷараёнҳо сангҳои мантияро аз ядро ба сӯи қишри замин тела медиҳанд. ва сипас онҳоро ба зери поёни қишр мекашонанд. ҳангоми ҳаракат мантия қишри заминро низ бо худ мебарад. хонаи бароямон маъмулиро тарк намуда назди худ савол гузоштем ки чӣ тавр қабатҳои тектоникӣ ҳаракат мекунанд, заминларза ва вулқонҳо чӣ тавр сар мезананд ва қитъаҳо чӣ гуна ҷоиваз мешаванд. ҳамин аст ҷавоб: ҷараёнҳои бузурги конвективӣ. ҳар қадаре ки санг аз қишр дур шавад, ҳамон қадар сартар мегардад. пораҳои сард ва зич ба поён фурӯ мераванд. дар поён ядро онҳоро боз гарм карда ба рӯи замин мебарорад, то дубора сард шаванд. ин давраи конвенсия асоси ҳаёт дар сайёраи мост. ин ҷой ивазкунӣ механизми зиндаи замин аст ки ба фаъолияти геологии он асос мегузорад. бо вуҷуди ин, сӯзишвории он аз умқи замин меояд. дар чуқурии 240 километр моро чизи ғайри чашмдоште интизор аст. кристаллҳои шаффофи сахт. ҳамаи алмосҳое ки дар ангуштарии мо медурахшанд, маҳз дар ин ҷо пайдо мешаванд. ин санг аз карбон хеле бой аст. ҳамон унсур ки заминаи пайдоиши ангишт ва графит мебошад. аммо дар ҳарорати 1600 дараҷа ва зери фишори 50 000 килограмм ба ҳар 1 сантиметри мураббаъ ки 50 000 маротиба бештар аз фишор дар рӯи замин аст, атомҳои карбон шабакаи молекулавии махсусан зичеро ташкил медиҳанд ки
зиёдтар аз риши молекулавии ангишту графит мебошанд. ин сангҳои устувору гаронбаҳо метавонанд то 3 миллиард сол ташаккул ёбанд. алмосҳои табиӣ ё худ бриллиантҳо танҳо дар чунин чуқурӣ ва дар чунин шароит пайдо мешаванд. ин ҷо одам наметавонад зинда монад ва ҳеҷ як техника наметавонад ба чунин чуқурӣ бирасад. пас чӣ гуна мо алмосро истихроҷ мекунем? سی میلیون сол қабл газ ки дар мантия баста шуда буд васеъ шудан гирифт, мисли он ки шумо нӯшокии газдорро такон медиҳед. алмос ва дигар сангҳои мантия дар қишр таркида ба берун баромаданд. ҳамаи алмосҳое ки мо имрӯз истихроҷ мекунем дар натиҷаи чанд таркиши қадима ба сатҳи сайёра бароварда шуда, охиринаш 30 миллион сол қабл рӯй дода буд. аммо миллионҳо алмос то ҳол дар зери замин дар ҷои дастнорас бароямон боқӣ мемонанд. чуқурии 320 километр, 500 километр. мо километр ба километр аз миёни сангҳои гарм ки ранги сабз доранд ҳаракат мекунем. аммо агар мантия шаффоф мебуд, мо чизи аҷибе медидем. як гулӯлаи сангин бо паҳноии садҳо километр. нурҳои инфрасурхӣ нишон медиҳанд ки ин гулӯла нисбат ба мантияи атрофаш хеле сартар аст ва сабаби он оби баҳрист. то ин ҷо омада дар ҳоле ки гумон мерафт моро дигар ҳеҷ чиз ба тааҷҷуб оварда наметавонад, ёфтани об ин ҷо ниҳоят ҳайратангез аст. ба олами зериобӣ мо ҳар қадар жарфтар равем, ҳамон қадар муҳити атроф бароямон бегона ва ғайриоддӣ менамояд. дар умқи 500 километр зери замин як гулӯлаи бузурги сангини пур аз оби баҳрӣ ҷойгир мебошад. танҳо як тавзеҳ вуҷуд дорад. ин яке аз ҳамон қабатҳои замин аст ки қишри заминро ташкил медиҳад. он зери қабати дигар фурӯ рафта оби баҳрро ба самти ядро мебарад. ин пораи қишри қадимаи замин аст. дар ин ҷо дигар қабатҳо низ мавҷуданд, бозмондаҳои давраҳои геологии қадим. замоне баъд аз миллионҳо сол қабати замине ҳам ки мо ҳоло дар он зиндагӣ мекунем, ба ин ҷо фурӯ хоҳад рафт. олами мо дар рӯи замин он қадар устувор ва доимӣ нест ки ба назар мерасид. дар умқи 66 километр сангпораҳо бо ҳам ҷамъ мешаванд.
онҷо гӯё як нав магмаи бузург дар умқи замин аст. Магмаи андозааш тасаввурнопазир ки давоми миллионҳо сол давом дорад ва дар ин муддат триллионҳо тонна сангҳои кӯҳӣ ба чуқуртарин қисматҳои мантияи замин фурӯ рафтанд. маводи сардтар ба поён фурӯ меравад, дар ҳоле ки сангҳои гарм ки ядро онҳоро сӯзон намудааст ба боло ҳаракат мекунанд. агар вақти ҳаракати онҳоро тезонем, ин раванд ба манзараи чароғи гели монанд хоҳад буд. сангҳо аз умқи мантия боло баромада тадриҷан мулоим ва гудохта мешаванд. ҳамин гуна сутуни азими санги сӯзон ба вуҷуд меояд бо паҳноии беш аз 1000 ва баландии 600 километр. андоза ва гармии ин сутун қудрати кофӣ дорад то қишри заминро гудохта вулқонҳоро дар масофаҳои хеле дур аз сарҳади қабатҳои тектоникӣ ба вуҷуд биёрад. ана чӣ гуна ҷазираҳои Гавай пайдо шуданд. ин ҷазираҳо ки бо вулқонҳои худ машҳуранд, дар болои сутуни бузурги санги гудозон ҷойгиранд ки садҳо километр ба умқи мантия мерасад. вале сафари мо на ба боло, балки ба тарафи ядрои замин бояд идома ёбад. мо ба сангҳои тафсони ҳарораташон қариб 1500 дараҷа ғуттавар мешавем. чуқури 200 километр, 600 километр, 1000 километр ва 1500 километр. мо аллакай нисф зиёди роҳи ба ядрои замин мебурдаро тай кардем. мо дар амиқтарин қисмати мантия қарор дорем. сангҳо ба таври фавқулода нарму мулоим мешаванд. ҳарорат ва фишор рӯ ба афзоиш аст. 2000 километр, 2300 километр. мо ҳар қадар зиёдтару зиёдтар наздик ба дили сайёраамон мешавем. чуқури 3000 километр. ана вай. қудрате ки қитъаҳоро шакл медиҳад, вулқонҳоро бедор мекунад ва заминларзаҳоро ба вуҷуд меорад. меҳваре ки сайёраамон гирдаш давр мезанад. маркази номаълумиҳот. акнун вақти он расидааст ки вориди ядро шавем. мо расидем. ин ядро маркази сайёраамон аст. ядро аз оҳани гудозон ва никел таркиб ёфтааст. ин металлҳо чунон тафсонанд ки бо ранги зард медурахшанд. бо андозаи бузургаш ядро аз моҳтоб низ калонтар аст. ҳамаи он чизе ки рӯи замин вуҷуд дорад ба туфайли мавҷудияти он аст. он гармие ки заминларза, хуруҷи вулқонҳо ва фаъолияти муназзами сайёраи моро нигоҳ медорад, аз ҳамин ҷо сарчашма мегирад.
гӯё ин ҷо барф меборад, лек ба тарафи муқобил зарраҳое аз фишори баланди миёни мантия ва ядро берун меоянд, ба монанди пуфакҳои гази карбон дар шишаи нушоба. пас аз хунук шудан минералҳо мисли қуму чанг дар рӯяи дохилии мантия ҷамъ мешаванд. мо ҳанӯз танҳо ба сарҳади берунии ядро расидем, вале он аллакай бениҳоят мураккаб, зебо ва ҳамзамон хатарнок менамояд. дар ин ҷо гирдбодҳои бузурги аз металли моеъ иборат буда чарх мезананд. даҳҳо чунин гирдбодҳо ба баландии чанд километр ва паҳноии даҳҳо километр ба сӯи сарҳадҳои берунии ядро ҳаракат мекунанд ва сипас бо суръати тақрибан 10 километр дар як сол ба марказ бармегарданд. аз рӯи вақти инсонӣ ин хеле суръати суст менамояд, аммо аз нигоҳи ченаки вақти геологӣ ин мисли суръати рӯшноист. агар онро 50 000 маротиба тезтар нишон диҳем, манзара боз ҳам воҳиманоктар мешавад. ҳарорат ин ҷо то ба 4000 дараҷа мерасад. гармии ниҳоятдараҷа сутунҳои азимро аз металли гудохташуда ба вуҷуд меоранд. сипас бо таъсири гардиши замин сутунҳо ба гирдбод табдил меёбанд. ва ядрои заминро ба як электромагнити бузург мубаддал месозанд. ин электромагнит чунон қавист ки майдони энергетикии эҷод кардааш то берун аз сарҳадҳои ядро, мантия, қишри замин, сатҳи сайёра ва ниҳоят ба фазои кайҳон паҳн мешавад. он барои сайёраи мо сипари магнитие месозад ки моро аз шамолҳои марговари офтобӣ муҳофизат мекунад. агар ин гирдбодҳои электромагнитӣ намебуданд, сатҳи замин ба як биёбони мурда табдил меёфт. ҳеҷ як мавҷудоти зиндае наметавонист дар он зиндагӣ кунад. ин гирдбоди мукаммал ки аз ҳаракат ва гармии баланд иборат аст, барои амнияти сайёраи мо асос мегузорад. ҳамаи он мӯъҷизаҳо ва ҳодисаҳои воҳиманоке ки мо дидем, ҳама бо ҳаракати ядрои замин пайвастагӣ доранд. мо онро мебинем, эҳсос мекунем, вале то ҳанӯз намедонем ки чӣ гуна он пайдо шуд, чӣ онро ба вуҷуд овард. барои посух ёфтан бояд ба гузаштаи хеле дур баргардем, ба замоне ки ҳанӯз замин вуҷуд надошт. 4,5 миллиард сол пеш
дар атрофи офтоби ҳанӯз ҷавон сангҳо гардиш мекарданд. ҳангоми бархурд энергия озод мешуд, ки қисми зиёдаш ба кайҳон мерафт. лек қисми хурдаш дар курраи ташаккулёфта истода боқӣ мемонд. бо мурури вақт ин курраи сангӣ ба як сайёра табдил ёфт. зери таъсири қувваи ҷозиба унсурҳои вазнинтар ба сӯи марказ ҷалб мешуданд, ки ин ҳаракат соишу гармиро миёни сангҳо зиёд менамуд. ҳамзамон ҳангоми вайрон шудани атомҳои элементҳои радиоактивӣ, уран, калий ва торий, гармии бештар озод мешуд. чоруним миллиард сол гузашт ва ядро бо якчанд қабати сангӣ ва курраи муҳофизатӣ печонида шуд, ки то ҳол гармии дохилиро нигоҳ медоранд. гармие ки аз ядро мебарояд, яке аз бузургтарин ҳадияҳои табиат ба башарият аст. ҳамаи он чизҳое ки сайёраи моро зебо ва тағйирёбанда мегардонад, маҳз аз ҳамин сарчашмаи қадимии энергия вобастаанд. аммо сафари мо ҳанӯз ба анҷом нарасидааст. вақти он аст ки инак ба дили замин ворид шавем, ба дохили ядрои сахт. ба он ҷое ки фишор ба ҳадди ниҳоӣ мерасад. дар ин ҷо фишор чунон зиёд аст, ки ҷисми инсон ба чанг табдил меёфт. он аз ҷисми мо тамоми моддаҳоро фишурда мебаровард ва моро ба як алмоси хурдакак табдил медод. сафари мо ки 6400 километрро дар бар гирифт, ниҳоят ба охир мерасад. мо ба дили сайёраи замин расидем. дар ин сафар мо ҳамеша бо ду қувва, фишор ва ҳарорат рӯбарӯ мешудем. ва акнун дар ин ҷо онҳо ба авҷи олии худ мерасанд. ин ҷо гармтарин нуқтаи сайёра аст, ҳатто гармтар аз сатҳи офтоб. фишор 3,5 миллион маротиба бештар аз фишори сатҳи замин аст. мо ҳанӯз аниқ намедонем, ки ядро аз чӣ иборат аст, чӣ қадар зуд бузург мешавад ва чӣ нақшеро иҷро мекунад. ин як сурохи сиёҳ дар дили сайёра аст. дар ҳамин ҷо илм ба поён мерасад ва тахминҳо оғоз меёбанд. вале аз ин ядрои номаълуму рӯёҳо зиндагии зебои воқеӣ ба вуҷуд меояд. қувваи ҷозиба, ки сайёраро аз радиатсияи марговари офтобӣ муҳофизат мекунад ва барои шукуфоии ҳаёт шароит фароҳам меорад. ҷараёнҳои конвективӣ дар мантия, ки қабатҳои тектоникиро ба ҳаракат меоранд. сангҳои гаронбаҳо, ки зебоиашон моро мафтун карда, таркибашон технологияҳои моро устувор месозанд. тилло, нафт, ангишт, захираҳое ки ҳаёти тамаддуни моро муайян ва таҳким мебахшанд. хуруҷи вулқонҳо, қитъаҳо ва сайёраи тағйирёбандаю барҳаётамон. ҳамаи он чизе ки мо қадр мекунем, ҳамаи он чизе ки сайёраамонро махсус мегардонад, ҳамаи он чизе ки моро иҳота мекунад, ба он чизе вобаста аст, ки мо дида наметавонем. ба ядро нонамоён, вале акнун на ба он ҳадде номаълум.
филм соли 2025 дар студияи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ тарҷума ва дубляж карда шуд. тарҷумон ва ровӣ муҳаммадҷони файзимад, коргардон Айём Ҳусейнов, коргардони овоз Абдуҳамид Мелимуродов, танзимгар Рустам Набизода, муҳаррир Умед Шарифзод, роҳбари гурӯҳи эҷодӣ Садриддини Сироҷиддин, мушовир Дилафрӯз Амирзода. поёни филм.